Ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. Мардуми тоҷик ориёӣ буда онҳоро деҳқон мегуфтанд. Калимаи деҳқонро мо имрӯзҳо ба инобат нагирифта онро ҳамчун як табақаи поин меҳисобем, ки ин нодуруст аст. Калимаи деҳқон агар мо ба таърих назар андозем ҳамчун дорандаи замин, пул, мол, чорво, об мебошад. Меҳнатдӯст дар ҳама давру замон зиндагиаш хуб мегузарад. мо аз ин рӯ бояд аз гузаштагони худ фахр кунем, ки таърихи хело қадима дорем. Забон ва фарҳанги тоҷикон давлати бузурги онҳо дар ҳаёти моддию маънавӣ ба сиёсии мардуми Осияи Миёна ва берун аз он осори худро гузоштааст. тоҷикон ба меҳнатдӯстӣ, сулҳҷӯӣ, хислатҳои беҳтарини инсонии худ дар байни тамоми мамлакатҳо мақоми хосе пайдо кардаанд. шоҳномаи Абулқасим Фирдавсӣ таърихи оламии форсро хеле хуб ба қалам овардааст. Ман ба ин чӣ гуфтаниям, ки бояд нафаре, ки ба муҳоҷират меояд, пеш аз ҳама забони он кишварро ақаллан каму беш донад, таърихи онҷоро донад ва аз маданияти онҳо, тарзи зиндагии онҳо каме маълумот дошта бошад. ба ҳама атор маълум аст, ки мо тоҷикон аз асри 16 бо давлати рус муносибатҳои тиҷоратӣ доштем. Бинед, ки ҳоло асри 21 аст. Пас чаро мо забони онҳоро надонем? Бигзор онҳо надонанд, вале мо ба ватани онҳо барои зиндагиамонро беҳтар кардан омадаем. Забони онҳоро донистан ба мо лозим аст. дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ ҷавонон ҳам кор мекарданд ва ҳам мехонданд. имрӯза ҷавонон низ метавонанд ҳам кор кунанд ва ҳам таҳсилро идома диҳанд. Мефаҳмам, осон нест соҳиби маълумот шудан, вале бояд саъю кӯшиш кунем. мисол гирем, як ҷавони тоҷики 17-сола пас аз хатми мактаби миёна ба Русия омад. Агар вай ақаллан дар мактаби миёна дарси забони русиро хуб аз худ кунад, барояш ҳам осон мегардад ҳам барои кор пайдо кардан ва ҳам таҳсилро идома додан. шарт нест, ки аз сохтмон ягон зарраи чизеро намедонад, вале бояд сохтмон чӣ шавад. ё дворник, ё хонаи касе рафта ба ҳайси хизматгор кор кунад. ҷавонони азиз, аз ин корҳо даст кашед, чунки шумо миллати тоҷик ҳастед. омадед аввал аз паси ҳуҷҷатгузорӣ шавед, чунки беҳуҷҷат дар ин ҷо шуморо одам ҳисобра мекунанд. пас аз он рафта курьер, ёрдамчии повар дар мағозаҳо, ҳамчун упаковщик-фурӯшанда дар бозорҳо кор кунед. як вақти холӣ ёфта рафта курсҳо хонед, ба машқҷоҳо равед. аллакай мебинед, ки ҳам пул ба даст мебиёреду ҳам дониш. худро 24 соат бе истироҳат дар сохтмонҳо азоб надиҳед, чунки шуморо дар он ҷо фақат ба ҳайси корҳои сиёҳ мегиранд. дар метроҳо баъзеашонро мебинӣ, ки берун ҳаво минус аз 8 то 20 градус, дар танашон як либоси тунук, пойафзоли тобистона қатӣ мегарданд. наход шумо барои худ як курткаи 1500 пойафзоли 800 рубларо боло дониста нахаред. пеш аз ҳама ба ҳамаи сезони сол бояд дар мулки бегона либос дошта бошед. дар ин ҷо касе ба саломатии шумо аҳамият намедиҳад. бояд худатонро эҳтиёт кунед. агар шумо либоси ба танатон шинаму озода, сару рӯи ба тартиб оварда ба монанди ягон авбош не, ки мӯи сари баланди ношуста, либосҳои чиркин дошта бошед ва ҳатто ҳамчун рюкзак ё ки сумкае дар даст доред, бояд тоза бошад. ҳар куҷое равед, мумкин 50% шуморо ба кор гиранд. ё ин ки баъзе аз зани тоҷикро аз пушти сараш ҳатман мешиносед, ки вай тоҷикзан аст. шумо занҳои азиз, мисли рӯзҳо шиму кофта напӯшед. ҳамчун куртаи шинами худро пӯшед, зеботар метобед. баъд ба син сол либос пӯшидан лозим. баъзеҳо шим мепӯшанд, сарашон луч, куртаи тозону дар назар беҳад безеб метобанд. бахшиш, баъзе занон дар кухняҳо повар кор мекунанд. бо ҳамон либос боз дар автобусу метро бо ҳамон либос, чунки аз бӯи бадану либосшон мефаҳмед, ки вай повар аст. бояд либоси зан зебо, тоза бошад. вақт, мавқеъ ва ба сину соли вай рост ояд. бо либоси корӣ бояд шумо ба ҷойҳои ҷамъиятӣ наравед.
умуман ба ҳар як мард ва зан либоси тоза озода шинам пӯшидан бояд ҳатмӣ бошад, ки риояи он шахсро ҳам ботинан ва ҳам зоҳиран зебо нишон медиҳад ва ҳурмату иззати ӯ низ байни одамон зиёд мегардад. ман дар як барномаи Баҳриддин оиди занон аз забони Коля Таҷик як чизро гӯш кардам, ки 100% дуруст қайд мекунад. Вай гуфт, ки албатта ба баъзе занон албатта ин дахл дорад. баъзе занону духтарони тоҷик инҷо ҷои ба шавҳаркунӣ меоянд. охир инҷо ҷои ба шавҳар баромадан нест. аввалаш ин ки омадед оилавӣ биёед, танҳо аз ватан як қадам намонед. баъзе духтару занони мо дар бозорҳои калон бо мардҳои бегона миллат унс мегиранд, чунки дар бозорҳо онҳо зиёданд. онҳо бисёрашон танҳо омада кор мекунанду мераванд пеши зану бачаҳои худашон. вале шумо савобгири онҳо нестед. саломатии худро эҳтиёт кунед. берун ҳаво хунук, шумо дар даруни вагони хунук барои пули ночиз меваю сабзавот ҷудо мекунед. ҳоло агар ҳамин меҳнати сахтро ба фикрам дар ватан кунед беҳтар аст. ё мардеро шинос шуда ба шавҳар мебарояд. вай мард муваққатӣ ба шумо боз бармегардад назди зани худаш. шумо бошед дар нимароҳ мемонед. занони азиз, шумо пеш аз ҳама модар ҳастед, офарандаи бахти аҳли башар, файзбахши меҳру вафо, қалби зебо, зебоии хонадон, тозагӣ, ишқ, фариштаи зебои олам. ин мафҳумҳо ҳамааш барои шумо азизон хос аст. аз ин рӯ қадру қимати худро пас назанед. боқӣ ҳама дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.